پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. барномаи иттилоотии ахборо бо тозатарин хабару гузоришҳо манзури шумо бинандаҳои азиз мегардонем. амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон. вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон аз ҳисоби маблағҳои фонди захиравии президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2026 ба кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои мукофотонидани 67 ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо тибқи рӯйхати замина гардида 2 миллиону 40 ҳазор сомонӣ ҷудо намояд. кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон истифодаи саривақтӣ ва мақсадноки маблағҳои ҷудошударо таъмин карда ба вазорати молияи ҷумҳурии тоҷикистон ҳисоботи хароҷоти анҷомдодаро пешниҳод намояд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон шаҳри душанбе 11 феврали соли 2026. соҳаи варзиш ва варзишгарони касбӣ ҳамеша зери дастгирӣ ва қадршиносии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта, заҳматҳо ва дастовардҳои онҳо дар мусобиқаҳои байналмилалӣ ки воситаи муаррифии шоистаи миллату давлат дар арсаи ҷаҳонӣ мебошад, қадрдонӣ мешавад. таъсиси ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба ғолибон ва ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ нишонаи қадршиносии давлатии варзишгарони бонангу номуси кишвар ки дар арсаи ҷаҳонӣ барои ҳифзи обрӯи миллат ва баландбардоштани мақоми давлат заҳмат мекашанд мебошад. ҷоизаи мазкур соли панҷум аст ки зери сарпарастии президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ғолибон, ҷоизадорони мусобиқаҳои байналмилалии варзишӣ ва мураббиёни онҳо тақдим мегардад. тибқи амри мазкур ва дар асоси пешниҳоди қарори комиссияи мукофотпулиҳои ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон 67 варзишгар аз рӯи 8 намуди варзиш аз ҷумла гӯштини ҷудо, гӯштини тарзи озод, гӯштини юнонӣ румӣ, бокс, қайқронӣ, тайквандо, самбо ва кикбоксинг бо ҷоизаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон сарфароз гардонида мешаванд. маблағи умумии ҷоизаҳо 2 миллиону 40 ҳазор сомониро ташкил дода барои як варзишгар вобаста ба натиҷаи варзишӣ то 150 ҳазор сомонӣ пешбинӣ гардидааст. дар заминаи қадршиносиҳои мазкур сол то сол натиҷаҳои варзишии варзишгарони кишварамон афзун гардида ба хазинаи варзишии кишвар дар ин давра 510 медал, аз ин 140 тилло, 166 нуқра ва 204 биринҷӣ ворид гардидааст. дар шароити рушди бо суръати иқтисод ва технология низоми ғайринақдӣ ба ҷузъи муҳими ҳаёти ҷомеа табдил ёфтааст. пардохтҳои ғайринақдӣ ин шафофият, амнияти молиявӣ ва сарфаи вақт. ҳифзи мағзу бум шараф, номус ва масъулияти ҳар яки мост. иродаи қавӣ, рӯҳи ватандӯстӣ ва ҳушёрии ҳамешагӣ дар постории сарҳади муқаддаси кишвар. ватан муқаддас аст, марз амонат, хизмат дар сафи артиши кишвар шараф аст. рӯзҳои фарҳанги тоҷикистон дар қатар ҷашни дӯстӣ ва тамаддун, садои мусиқии миллӣ, ҷилои либосҳои анъанавӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва фарҳанги ғании тоҷикон дар қалби қатар танинандоз мешавад. фарҳанг пули дӯстист.
صنعت کشور کلید رشد اقتصادی و بهبودی زندگی مردم. مرحله نوین رشد نقش صنعت در فراهم آوردن جایهای کاری، بهتر کردن اقتدار استحصالی و رشد تکنولوژی‌های بیش از پیش. صنعت رشد کرده قدم به سوی پیشرفت و فراوانی. رشد چاروداری، افزایش گوشت، شیر و درآمدی دهات، زادهای بهتر، نگاهبینی درست و نتیجه با اعتماد. شرح این و دیگر خبرها در نشر مفصلی برنامه اطلاعاتی اخبار. امروز تحت ریاست رئیس مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان فیضعلی ایدیزاده جلسه نوبتی اجلاسی دوم مجلس نمایندگان مجلس عالی جمهوری تاجیکستان دعوت هفتم برگزار گردید. در اجلاس لایحه قانون جمهوری تاجیکستان اوید به وارد نمودن تغییر و الوه‌ها به قانون جمهوری تاجیکستان درباره معارف، سازشنامه سرمایه‌گذاری بین حکومت جمهوری تاجیکستان و جمعیت دارای مسئولیتش محدود ایون انرژی اوید به ساختمان و مورد استفاده بری قرار دادن نیروگاه فوتوالکتریکی با اقتدار 250 مگاوات در ناحیه اشت ولایت سوخت جمهوری تاجیکستان و نیروگاه فوتوالکتریکی با اقتدار 250 مگاوات در ناحیه جیهون ولایت خطلون جمهوری تاجیکستان و سازشنامه سرمایه‌گذاری بین حکومت جمهوری تاجیکستان و جمعیت سهامی پوشیده کمبینت متالورژی تاجیک اوید به ساختمان و به استفاده دادن کارخانه غنیگردانی معدنی آهن مورد بررسی قرار گرفته از روی همه مسائل بررسی گردیده قرارهای دخلدار قبول کرده شد. در شهر دوشنبه جلسه نوبتی گروه کاری تحت ریاست معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان عثمانعلی عثمانزاده دایر گردید که در آن نتیجه فعالیت فیلیال‌های جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر دوشنبه در ماه ینوری سال 2026 مورد بررسی قرار گرفت. حکمت‌الله نظرزاده گزارش می‌دهد در این خصوص. با مقصد اجرای دستور سپارش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان اوید به پیشگیری نصب و استفاده تجهیزات استحصال کریپتو اسعار، غیر مقصدناک و غیر قانونی استفاده بردن نیروی برق، پس کردن تلفات و جمع‌آوری پوره مبلغ نیروی برق استفاده شده از حساب وزارت و اداره‌های دخلدار و کاتب شورای امنیت، کمیسیون کاری دائم عمل کننده با راهبری معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان عثمانعلی عثمانزاده تأسیس داده شده است. ضمناً به این در فیلال جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر دوشنبه جلسه نوبتی گروه کاری تحت ریاست معاون سروزیر جمهوری تاجیکستان دایر گردید که در آن نتیجه فعالیت فیلال‌های جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر دوشنبه در ماه ینوری سال 2026 و رفت اجرای سپارش‌های داده شده کمیسیون کاری دائم عمل کننده از 7 اکتبر سال 2025 اوید با استفاده غیرقانونی و غیر مقصدناک نیروی برق در فیلیال جمعیت سهامی شبکه‌های تقسیمات برق در شهر دوشنبه مورد بررسی قرار داده شد. وابسته به رفت اجرای سپارش‌های قبلا در جلسه کمیسیون کاری وابسته به برطرف نمودن کمبودی‌های آشکار گردیده در فعالیت فیلیال جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر دوشنبه گزارش شخصانی مسئول شنیده شد. اوید به فعالیت فیلیال جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر دوشنبه در ماه ینوری سال جاری و وابسته به برطرف نمودن کمبودی‌ها و اجرای سپارش‌های در جلسه قبلی داده شده حسابات مسئولین پیشنهاد گردید. همچنین وابسته به وضع واقعی زیرساخت‌های برقی، عامل‌های اساسی افزایش تلفات نیروی برق، نشاندهنده‌های تجارتی، قرضداری، جمع‌آوری مبلغ نیروی برق استفاده شده از معیار مقرر گردیده زیاد استفاده بردن نیروی برق تحلیل گردید. قید گردید که در ماه ینوری سال جاری تلفات نیروی برق در فیلیال جمعیت سهامی گشاده شبکه‌های تقسیمات برق در شهر دوشنبه 9.77% را تشکیل داد که نسبت به همین دوره سال 2025 10.78% کم میباشد. در دایره گسترش همکاری‌های فرهنگی میان جمهوری تاجیکستان و دولت قطر، روزهای فرهنگی تاجیکستان در این کشور دوست ادامه دارد. برگزاری روزهای فرهنگی جمهوری تاجیکستان در دولت قطر نتیجه سیاست خردمندانه و دوراندیشانه رهبران عالی دو کشور بوده، همچون قدمی مهم در راه تحکیم و توسعه منبع همکاری‌های دو جانبه به خصوص در ساحه فرهنگ ارزیابی می‌گردد. همکاران ما گزارش می‌دهند.
дар вазорати фарҳанги давлати қатар маросими ифтитоҳи рӯзҳои фарҳангии ҷумҳурии тоҷикистон сурат гирифт. дар ин чорабинӣ вазири фарҳанги давлати қатар шайх абдураҳмон ибни ҳамад оли сонӣ ширкат намуданд. қабл аз оғози барномаи консертӣ дар толори барҳавои бинои вазорати фарҳанги давлати қатар намунаҳои ҳунарҳои мардумӣ, маҳсулоти гуногуни нонӣ, меваҷот, оши палав, номгӯи обҳои истеҳсоли ватанӣ, намоиши мусаввараву аксҳо ки таъриху фарҳанг, урфу одат, дастовардҳои замони истиқлолро бозгӯ менамоянд ба сокинон ва меҳмонони давҳа, пойтахти давлати қатар намоиш дода шуд. имрӯз мо ҳунарҳои заргарӣ, кортсозӣ, армуғонҳои миллӣ, либосҳои миллӣ, рассомӣ ва маҳсулотҳо аз сангро ба ин ҷо овардем ки то ки мардуми ин сарзамин аз ҳунарҳою меҳнати мо бархурдор бошанд. дар толори консертии вазорати фарҳанги давлати қатар маросими ифтитоҳи рӯзҳо сурат гирифт ки дар ибтидо вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон доир ба муносибатҳои дӯстона ва гуногунҷанбаи тоҷикистону қатар ибрози ақида намуда саҳми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар рушди робитаҳои ду кишвари дӯст муҳим арзёбӣ намуд. барномаи рангини фарҳангӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи тоҷикистон, ансамбли созҳои миллӣ, ансамблҳои давлатии лола ва парасту, меҳмонони олимақом ва намояндагони корпусҳои дипломатии муқими давҳаро бо намудҳои гуногуни рақсу сурудҳои марғубу дилнишин волидароҳ намуданд. рӯзҳои фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон дар давлати қатар идома дорад. қадами навбатии тоҷикистон дар таҳкими арзишҳои ҳуқуқӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ. бо ташаббуси ҷумҳурии тоҷикистон ва бо қарори маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид соли 2027 соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. ин иқдом ҷиҳати баландбардоштани сатҳи фарҳанги ҳуқуқӣ, таҳкими волоияти қонун ва рушди ҷомеаи ҳуқуқбунёд дар сатҳи байналмилалӣ равона шудааст. иброҳим назруллозада ҳамкори мо мавзӯъро шарҳ медиҳад. маърифати ҳуқуқӣ меҳвари ташаббуси нави ҷумҳурии тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ. бо ташаббуси ҷумҳурии тоҷикистон ва қабули қарори дахлдори маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид соли 2027 соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. ин иқдоми муҳим бори дигар нақши фаъоли тоҷикистонро дар пешбурди ташаббусҳои ҷаҳонӣ ва таҳкими арзишҳои ҳуқуқбунёд дар ҷомеаи муосир нишон медиҳад. таҳлилҳо нишон медиҳанд ки рушди устувори ҷомеа бидуни эҳтиром ба қонун, волоияти ҳуқуқ ва масъулияти шаҳрвандӣ ғайриимкон аст. тоҷикистон ҳамчун давлати ҳуқуқбунёд аз солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ба масъалаи тарбияи ҳуқуқии шаҳрвандон аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад. қабули стратегияҳо, барномаҳои давлатӣ ва такмили низоми қонунгузорӣ далели равшани сиёсати пайгиронаи давлат дар ин самт мебошад. қарори маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид оид ба эълон намудани соли 2027 ҳамчун соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ заминаи мусоид фароҳам меорад то кишварҳои узв таҷрибаи пешқадами худро мубодила намуда чорабиниҳои байналмилалии маърифатӣ ва илмиро дар самти баланд бардоштани шуъури ҳуқуқии ҷомеа роҳандозӣ намоянд. маърифати ҳуқуқӣ ки дар ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ шуда буд натиҷаи хуб ба бор овард ва пешвои муаззами миллат бо таҷриба аз соли маърифати ҳуқуқии дохили давлатӣ 23 сентябри соли 2025 аз минбари созмони милали муттаҳид пешниҳод намуданд ки соли 2027 соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон карда шавад. албатта ташаббуси навбатии пешвои муаззами миллат бо самимияти хоса аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ қабул гардид ва ин иқдом санаи 12 декабри соли 2025 аз ҷониби созмони милали муттаҳид пазируфта шуд. яъне соли 2027 бо ибтикори пешвои муаззами миллат роҳбари хиратманди тоҷикистон дар ҷаҳон соли байналмилалии маърифати ҳуқуқӣ эълон гардид. коршиносон бар он назаранд ки ин иқдом метавонад дар таҳкими суботи иҷтимоӣ, пешгирии қонуншиканӣ ва рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ нақши муассир бозад. ҳамзамон он масъулияти давлатҳо ва ниҳодҳои дахлдору ҷиҳати таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон боз ҳам бештар менамояд. маърифати ҳуқуқӣ ин маҷмӯи донишҳо, фаҳмишҳои ҳуқуқӣ, риояи санадҳои меъёрии ҳуқуқии миллӣ ва байналмилалӣ мебошад. ҳадаф аз он иборат аст ки бо роҳи аз худ намудани санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ минбаъд аҳолии кураи замин аз ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳои террористӣ экстремистӣ худдорӣ кардан
و درست به راه ماندن معیارهای حقوق بین المللی، رعایت کردن پرینسیپ و معیارهای حقوق بین المللی که از جانب جامعه بشری اعتراف کرده شده است نگرانیده شده است. پیش از همه مقصد پیشوای معظم ملت هم آرون افاده می‌یابد که در کره زمین صلح، آرامی، ثبات پایدار باشد. یعنی گفتن ممکن است که سال 2027 امکانی نو برای تعریف و تحکیم معرفت حقوقی کشورها و جامعه‌ها خواهد بود که به طور مستقیم به ثبات و رشد استوار جهان امروزه تأثیر می‌رساند. جاری намудани низоми ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ба таъмини шаффофияти муомилоти молиявӣ, коҳиши иқтисодиёти пинҳонӣ ва баланд шудани назорати андоз мусоидат мекунад. ин раванд ҳамзамон барои осон гардидани муомилоти маблағ, сарфаи вақт ва таҳкими эътимоди шаҳрвандон ба низоми бонкӣ заминаи устувор фароҳам меорад. шарҳи мавзӯъ дар таҳияи ҳамкорона мо. дар шароити рушди босуръати иқтисоди бозорӣ ҷорӣ гардидани низоми ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ яке аз равишҳои муҳими муосир ба ҳисоб меравад ки ба таъмини шаффофияти муомилоти пулӣ ва тақвияти низоми молиявӣ мусоидат мекунад. ин низом истифодаи пули нақдро коҳиш дода, заминаи воқеӣ барои ғанӣ гардидани бюджети давлат ва беҳтар шудани назорати молиявӣ фароҳам меорад. солҳои охир дар ҷумҳурии Тоҷикистон пардохти нафақа, музди меҳнат ва дигар пардохтҳои давлатӣ тавассути кортҳои пластикӣ ба роҳ монда шуда, барои саривақт, дақиқии ҳисоботи молиявӣ ва идоракунии шаффофи маблағҳо имкониятҳои васеъ фароҳам меорад. ин тадбирҳо ба баланд бардоштани эътимоди аҳолӣ ба низоми бонкӣ ва истифодаи технологияҳои муосири молиявӣ мусоидат менамояд. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон рушди ин бахш ба марҳилаи нав ворид гардида, бонкҳои давлатӣ ва тиҷоратӣ бо насби посттерминалҳо, ҷорӣ намудани пардохт тавассути QR-рамзҳо, интернет-бонкинг ва ҳамёнҳои электронӣ хизматрасониҳои қулай ва дастрасро барои аҳолӣ пешниҳод мекунанд. аз ҷониби шӯъбаи минтақавии бонки миллӣ дар шаҳри Бохтар оид ба корҳои фаҳмондадиҳӣ ва таблиғотӣ дар як ҳафта на кам аз 2 маротиба ҳам дар қисмати корхонаҳои идораҳои давлатӣ, ҳам дар қисмати низоми бонкӣ корҳои фаҳмондадиҳӣ ва таблиғотӣ гузаронида мешавад. аз ҷониби ташкилотҳои қарзи молиявӣ бо намояндагони шӯъбаи минтақаи бонки миллӣ дар шаҳри Бохтар дар марказҳои шаҳру ноҳияҳо, дар донишгоҳҳо, дар ҷамоатҳои дурдаст, дар мактабҳои таҳсилоти умумӣ гузаронида мешавад. барои тақвияти раванди ҷорӣ гардидани низоми мазкур бо ташаббуси сохторҳои дахлдор ва муассисаҳои молиявӣ мунтазам чорабиниҳои омӯзишиву фаҳмонидадиҳӣ, семинарҳо ва мулоқотҳо бо сокинон баргузор мегардад ки ҳадафи онҳо баланд бардоштани маърифати молиявӣ ва тарғиби истифодаи пардохтҳои ғайринақдӣ ба ҳисоб меравад. дар минтақаи Бохтар аллакай дар 498 адад корхона ва идораҳои давлатӣ, зиёда аз 1011 адад посттерминалҳои пардохтӣ ва зиёда аз 333 адад QR-рамзҳои ягона таъмин карда шудааст ки маблағи 1,6 миллиард сомонӣ ба буҷаи давлат ворид гардидааст. афзоиши ҳаҷми муомилоти ғайринақдии пулӣ аз боло рафтани сатҳи маърифати молиявии сокинон ва мутобиқ шудани онҳо ба талаботи иқтисоди рақамӣ гувоҳӣ медиҳад. ба андешаи коршиносон рушди ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ ба коҳиш ёфтани иқтисоди ғайрирасмӣ, зиёд гардидани воридоти андозҳо ва таҳкими низоми молиявии маҳаллӣ мусоидат намуда ба шаҳрвандон имкон медиҳад ки пардохтҳоро бидуни ташриф овардан ба бонкҳо ба таври осон, бехатар ва фосилавӣ анҷом диҳанд. соли 2025 аз инфраструктураи сайёҳии вилояти Бадахшон зиёда аз 51 000 сайёҳи дохилӣ ва хориҷӣ дида намуданд. барои рушди соҳа ва омодасозии мутахассисон дар ин самт дар донишгоҳи давлатии Хорух аз рӯи 2 ихтисоси нав қабули довталабон ба роҳ монда шуд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд дар ин хусус. вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон бо табиати нотакрор, кӯҳҳои сарбафалак ва чашмаҳои шифобахши худ дар тамоми сайёра ном бароварда, рафту омади сайёҳони дохиливу хориҷӣ ба ин минтақаи зебои Тоҷикистони соҳиби истиқлол сол то сол афзун гардида истодааст. истиқболи самимӣ ва меҳмоннавозии тоҷикона, пешниҳоди хизматрасонии босифат ба ҷалби таваҷҷӯҳи ҷаҳониён ба ин минтақаи дорои зарфиятҳои сайёҳӣ
такони ҷиддӣ бахшид. Барои омода намудани мутахассисон ҷиҳати рушди сайёҳии устувор, ҳоло дар донишгоҳи давлатии Хорух дар кафедраи география ва сайёҳӣ аз рӯи ихтисосҳои сайёҳӣ ва меҳмондорӣ, иқтисод ва идораи сайёҳӣ донишҷӯён ба таҳсил фаро гирифта шуда, оид ба географияи сайёҳӣ, экотуризм, сайёҳии кӯҳӣ, менеҷменти меҳмондорӣ ва дигар паҳлӯҳои ин соҳаи сердаромадро бо ду забон тоҷикӣ ва англисӣ аз худ менамоянд. дар маркази мо ба ғайр аз дарсҳои лексионӣ, мо дарсҳои амалӣ барои донишҷӯён барои баланд бардоштани сифати хизматрасонӣ дар муассисаҳои хӯроки умумӣ ва инчунин дигар туризми кӯҳнавардӣ. яъне мо дар дарсҳои амалӣ барои донишҷӯён тарзи қабул ва гусели меҳмон дар меҳмонхонаҳо, дар тарабхонаҳо, тарзи пешниҳоди таомнома, тарзи ороиши миз ва тарзи ба меҳмон расонидани хӯрокро меомӯзем. раванди дарсҳо дар маркази сайёҳӣ ва маркази иқтисоди сабз бо истифода аз технологияи муосир ва лавозимоти туризм ба роҳ монда мешаванд. маркази иқтисоди сабзи донишгоҳ низ барои омода намудани мутахассисон дар самти гузариш ба иқтисоди сабз, ҳифз намудани муҳити атроф ва кор бо лоиҳаҳои гуногун барои устодон ва донишҷӯён муҳим арзёбӣ мегардад. ҳоло донишҷӯён аз тариқи ин марказ тавассути лоиҳаҳои пешниҳод намуда дар хориҷ аз кишвар ба бозомӯзӣ фаро гирифта шуданд ки ин омил ба омода намудани беҳтарин мутахассисони соҳа мусоидат хоҳад кард. соҳаи сайёҳӣ яке аз соҳаҳои муҳими афзалиятноки иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ба шумор меравад. рушди соҳаи сайёҳӣ на танҳо барои шароити дохилӣ, балки муаррифгари таърих, тамаддун, фарҳанг ва анъанаҳои миллӣ мебошад. аз соли 2010 то инҷониб садҳо мутахассис аз рӯи ихтисосҳои сайёҳӣ ва меҳмондорӣ, иқтисод ва идораи сайёҳӣ донишгоҳро хатм намуда, дар ҷодаи меҳмоннавозӣ ва хизматрасонӣ, инчунин муаррифии маконҳои таърихӣ ва сайру сайёҳати вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон, инчунин дигар минтақаҳои Тоҷикистон кору фаъолият намуда истодаанд. дар партави сиёсати маорифпарваронаи давлат ва таваҷҷӯҳи пайваста ба тарбияи насли босаводу китобдӯст, имрӯз истеъдодҳои ҷавон аз гӯшаҳои гуногуни кишвар дар сатҳи ҷумҳурӣ муаррифӣ мегарданд. яке аз чунин истеъдодҳо хонандаи хурдсоли шаҳри Панҷакин мебошад, ки дар озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст, ба дастоварди шоиста ноил гардидааст. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. ман ҷусту дигар ном наёрам. равшан тоҳирзода, хонандаи синфи дуюми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 шаҳри Панҷакент дар даври ҷумҳуриявии озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст, аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон дар соли 2025 сазовори ҷойи сеюм гардид. ин дастовард барои як хонандаи хурдсол мояи ифтихори мактаб ва шаҳри Панҷакент ба шумор меравад. зеро равшан бо вуҷуди синни хурд доштан, зиёда аз 1500 мисра шеър аз ашъори адибони ҷаҳон аз ёд намуда, пайваста ба мутолиаи китоб машғул аст. ман дар даври шаҳрии озмун сазовори ҷойи аввал ва дар даври вилоятӣ сазовори ҷойи сеюм ва дар даври ҷумҳуриявӣ низ ҷойи сеюм ишғол намудам. ман ҳамчун модари фарзандам Равшанҷон аз самими қалб миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ояндаи фарзандонамон чунин имконият фароҳам оварданашон сипосгузорам. муҳаббат ба китоб дар вуҷуди ӯ аз овони кӯдакӣ ташаккул ёфта, вақти холии худро бештар бо мутолиаи асарҳои бадеӣ мегузаронад. ӯ ҳамчунин аъзои фаъоли китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент буда, пайваста аз захираи китобҳои он истифода мебарад. дар омода намудани хонандаи болаёқат саҳми омӯзгори ӯ Зарина Бомулоева, директори китобхонаи марказии шаҳри Панҷакент назаррас аст. бо раҳнамоӣ ва машқҳои пайваста истеъдоди ӯ такмил ёфта ба натиҷаи хуб расид. хонандагони китобхонаи марказӣ дар ин озмун давоми 8 сол боз иштирок карда истоданд ва дар даврҳои мактабӣ, шаҳрӣ ва вилоятӣ сазовори ҷойҳои намоён шуданд. дар соли 2025 яке аз шогирдони ман Тоҳирзода Равшан дар даври ҷумҳуриявии озмун аз рӯи номинатсияи адабиёти ҷаҳон сазовори ҷойи намоён шуд, ки ин боиси ифтихори мо кормандони китобхонаи марказӣ мебошад. мо низ ҷомеаи омӯзгорӣ аз ҷо гирифтани хонандаи муассиса роҳбаланд ҳастем ва
کوشش به خرج میدیم در آینده تا سوی چنین خوانندگان زیاد گردد در دور جمهوریوی سزاوار جایهای نمایان گردند. غلبه روشن طاهرزاده برای آموزگاران و خوانندگان مکتب روحیه تازه بخشیده آنها را به اشتراک فعال در آزمون‌های جمهوریوی هوسمند نموده است. امروز اهل صنف از آن افتخار دارد و پیوسته با درگird روشنجان جمع آمده از با وی سوالباران کرده راه‌های چخیل به آزمون اشتراک کردن را میپرسند. روشنجان در حقیقت نمونه عبرت هستند. در آینده کوشش میکنم که دیگر شاگردانم را نیز در این آزمون ها رهبر کنم، راهنما شوم و از آنها افتخار گیرم. خوشبخت از آن هستیم که خواننده مؤسسه ما طاهرزاده روشنجان در دور جمهوریوی آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است سزاوار جای سوم گردیده است و این ما را وادار می‌سازد که میل و رغبت ما به این آزمون بیشتر شود و کوشش کنیم که در این آزمون ها اشتراک نماییم. قابل ذکر است که روشن طاهرزاده سومین خواننده این مؤسسه می باشد که در دور جمهوریوی آزمون فروغ صبح دانایی کتاب است غالب می‌گردد. او نیت دارد که در آینده در آزمون شاهنامه‌خوانی اشتراک نموده به نتیجه های باز هم بلندتر نایل گردد. این دستاورد بازگوی آن است که فرهنگ کتابخوانی در بین کودکان و نورسان رشد یافته نسل نو به علم و معرفت رو می‌آورند. دلیری بازار با بوسال زاده شهر پنجکند اخبار. ҳимояи дуруст ва боэътимоди хатти сарҳад аз афсарону сарбозони дорои донишу таҷриба ва дарки баланди ватандӯстӣ вобаста аст. афсарони дар хатти марз фаъолияткунанда тахассуси баланди касбӣ ва усулҳои дуруст ҳимоя кардани сарҳади давлатро дар донишкадаи олии қушунҳои сарҳадӣ кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон аз худ кардаву имрӯз дар таъмини суботи сиёсӣ нақшгузор ҳастанд. ҳамкорони мо мавзӯъро идома медиҳанд. мафҳуми ватан барои ҳама афсару сарбоз дар ниҳоди пуриқтидори қувваҳои мусаллаҳ қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон арзиши олӣ дорад. муҳаббат ба ин сарзамин дар ниҳоди ҳар узви қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон пойдору устувор аст. устувории ин муҳаббатро метавон дар садоқати афсарону сарбозон дар ҳимояи марзи муқаддаси тоҷикистон мушоҳида ва ба маънои комил дарк намуд. марзи ватан, арзишҳои олии давлатдорӣ, осудагии миллат ва пойдории суботи сиёсӣ дар кишвар аз тарафи хизматчиёни қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон аз хатари ҳама гуна омилҳо бо қимати ҷон ҳимоят карда мешавад. яъне имрӯз метавон бо эътимод гуфт ки афсарону сарбозони дар хатти марз фаъолияткунанда дар ҳифзу ҳимояи сарҳад ва рафъи ҳама таҳдиду хатар ба осудагии ватан ба таври комил омода ҳастанд. омодагии ҷисмонӣ ва ҳарбӣ дар ҳама вазъу ҳолат тобовар ва ҳамеша омодаи вокуниши фаврӣ будан, аз худ кардани машқу тамринҳои муҳим ва доимӣ, истифодаи дурусти силоҳ, лавозимоти ҷангӣ, ҳаракат дар шароити биёбон ва кӯҳу пушта, ин ҳама асоси фаъолият барои ҳар узви ҳимояи марзи ватанро бардошт доштааст. афсарону сарбозони қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон омӯзиши ин ва дигар талаботи ҳатмӣ дар ҳоли иҷрои дуруст фаъолият кардан дар хатти сарҳадро дар донишкадаи олии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон аз худ карданд. раванди таҳсил, омӯзиш ва фаъолият дар донишкадаи олии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон субҳи ҳар рӯз бо низоми муосири талабот ва оинномаҳои ҳарбӣ оғоз ва идома меёбад. мо ҳамчун омӯзгорони фанҳои тахассусӣ ҳаракат мекунем ки ҳамаи нозикиҳои силоҳро дар вақти истифодабарӣ ё ин ки иҷрои вазифаҳои хизматӣ пурра дарк намоянд ва дар оянда ҳамон сарбозону ҳамон ҷанговароне ки омода мекунанд баҳри ҳифзу марз бӯми ватан онҳо дуруст истифода бурданро аз худ кунанд. донишкадаи олии қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон дорои ситод, шуъбаи илм ва қисми таълимӣ, як факултет ва 9 кафедра ва аз маркази таълимии саҳрои лоҳур иборат буда мутахассисонро аз рӯи 4 ихтисос омода мекунад. донишкада муассисаи таълимиест ки барномаҳои таҳсилоти давлатии маълумоти олии касбӣ ва иловагии касбиро дар соҳаи ҳифзи сарҳади давлатӣ амалӣ менамояд.
дар донишкада тайёркунӣ, бозомӯзӣ ва такмили ихтисос барои хизматчиёни қушунҳои сарҳадӣ дар сатҳи баланд ва зарурӣ ба роҳ монда шудааст. барои обутоби бадан ва ташаккули ҷисмонии курсантон дар донишкада толори варзишии муҷаҳҳаз фаъолият менамояд. фароҳам будани чунин шароит имкон медиҳад ки курсантон баробари дониши ҳарбӣ ҳамчунин усулҳои дуруст муқовимат кардан бо ҳар нафари қасди убури хати сарҳад доштаро пурра аз худ намоянд. чун марзбонон на танҳо афсар ё сарбоз, балки муҳофизи амнияти миллат ҳастанд. сабру таҳаммул, устувории равонӣ, ҳисси масъулият, ватандӯстӣ ва қудрати қабули қарор дар лаҳзаҳои ҳассос, дониши хуби минтақаи сарҳадӣ, шинохти релеф, роҳҳои эҳтимолии убур, шароити иқлим, аҳолии маҳаллӣ ва хусусиятҳои ҷуғрофӣ, ин ҳама дар донишкадаи олии қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон ба курсантон пурра омӯзонида мешавад ва онҳо ҳамчун кадрҳои дорои тахассуси баланд ва соҳибтаҷриба дар ҳимояи марзи ватан камари ҳиммат мебанданд. соли 2025 дар натиҷаи фаъолияти пурсамари корхонаҳои саноатӣ ва бунёди иншооти нав ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар кишвар ба беш аз 66 миллиард сомонӣ расонида шуд. ҳоло дар Тоҷикистон дар доираи ҳадафи чорumi стратегии саноатикунонӣ бо суръат бунёду барқарорсозии коргоҳу корхонаҳои нав идома дорад. зоиршоҳи тағои мурод мавзӯъро шарҳ медиҳад. соли 2025 дар Тоҷикистон наздики 400 коргоҳ корхонаи нави саноатӣ бо таъсиси зиёда аз 13 000 ҷойи кории нав сохта ба истифода дода шуд. ин нишонаи рушди босуръати саноат дар Тоҷикистон аст. дар ин давра нишондиҳандаи рушди соҳаи истеҳсоли маҳсулоти саноати Тоҷикистон нисбат ба 9 кишвари иттиҳоди давлатҳои мустақил афзоиш ёфта ба 22% расонида шуд. вазорати саноат ва технологияҳои нав дар доираи ҳадафи чорumi стратегии саноатикунонӣ босуръат тадбирҳоро дар самти рушди соҳа афзун намудани иқтидори истеҳсолӣ ва беҳсозии сатҳи иҷтимоии аҳолӣ тақвият мебахшад. зимни нишасти хабарӣ масъулони вазорати саноат ва технологияҳои нав ба хабарнигорон иттилоъ доданд ки бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон давоми 5 соли охир зиёда аз 150 коргоҳу корхонаи аз фаъолият бозмонда дубора барқарор ё самти фаъолияташон дигар карда шуд. давоми солҳои 2022-2025 бо иштироки сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар соҳаҳои саноати мошинсозӣ, сабук, хӯрокворӣ ва коркарди маъдан 215 коргоҳу корхонаи нав ифтитоҳ гардид ки ҳоло онҳо фаъолияти намунавии истеҳсолӣ доранд. ҳамзамон таъкид гардид ки корхонаҳои саноати маъданҳои кӯҳӣ ва металлҳои қиматбаҳо дар соли 2025 ба маблағи 27 миллиард сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуданд ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2024 8.7 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти соҳа 44% ҳаҷми маҳсулоти умумии корхонаҳои саноатии ҷумҳуриро ташкил додааст. дар ин давра бо бунёди корхонаҳои нав номгӯи маҳсулоти саноатӣ зиёд гардид. 27 номгӯи зиёд гардидааст. ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар соли 2025 ба 66.7 миллиард сомонӣ расонида шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 22.1%, ё ин ки 13.3 миллиард сомонӣ зиёд мебошад. ба таъкиди масъулини вазорати саноат ва технологияҳои нав, соҳибкорону сармоягузорони ватаниву хориҷӣ дар раванди саноатикунонӣ бо суръат саҳми арзанда дошта, фаъолияти соҳибкории истеҳсолӣ дар кишвар ҳамеша дастгирӣ меёбад. ҳоло дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо дастгирии ҳукумати кишвар ва саҳми соҳибкорону ҷалби сармояи хориҷӣ, корҳои сохтмонӣ барои бунёди иншооти нави саноатӣ идома дорад. корхонаи ғанигардонии маъдани оҳани ҷамъияти саҳмии пӯшидаи комбинати металлургии тоҷик яке аз калонтарин корхонаи саноатӣ дар ҷумҳурӣ маҳсуб меёбад ки ҳоло корҳои сохтмонӣ дар он бо ҷалби коргарони маҳаллӣ ҷараён дорад. зоиршоҳи тағоимрод, Меҳрӯзи ҷумъа барои барномаи иттилоъотии ахбор. соли 2025 ҳаҷми маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ дар кишвар зиёда аз 176 миллиард сомонӣ ва суръати рушди воқеии он 8.4% ташкил дод. рушди иқтисоди миллӣ дар ин давра асосан аз ҳисоби зиёд гардидани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ, кишоварзӣ, гардиши савдо, мусофиркашонӣ, хизматрасонии пулакӣ,
بارکشانی مبلغ‌گذاری به سرمایه اساسی تأمین گردیده است. در این خصوص امروز مسئولین وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان ضمن نشست مطبوعاتی به خبرنگاران اطلاع دادند. ابراز گردید که سال 2025 در ساحه صنعت برای نائلشوی به هدف چهارم ملی صنعت کنونی با سرعت، زیاد کردن حجم استحصال محصولات و تأمین طلبات بازار با محصولات رقابت‌پذیر وطنی، به کار انداختن اقتدار نو، استفاده پررای اقتدار استحصالی و صادراتی، اینچنین تأسیس جای نوی کاری تدبیرها اندیشیده شدند. در این دوره برای تأمین امنیت آذوقه‌واری، افزایش حجم استحصال محصولات، وسعت کشت و کار و استفاده ثمرناک زمین‌ها در ساحه کشاورزی چاره‌های دخلدار عملی گردیدند. ҳоло дар ҷумҳурии тоҷикистон 82 лоиҳаи давлатии сармоягузорӣ ба маблағи умумии зиёда аз 43 миллиард сомонӣ амалӣ мегардад. аз ин 55 лоиҳаи грантӣ, 5 лоиҳаи қарзӣ ва 22 лоиҳа дар ҳаммаблағгузории қарз ва грантро ташкил медиҳад. ин нуқтаро масъулини кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ иттилоъ доданд. иброз гардид ки дар таркиби маҷмӯи лоиҳаи амалкунанда маблағҳои грантӣ 28.8 миллиард сомонӣ, маблағҳои қарзӣ 12.9 миллиард сомонӣ, саҳми ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон 1.4 миллиард сомонӣ ва дигар сарчашмаҳо аз ҷумла саҳми корхонаҳои давлатии ҷумҳурӣ, мақомоти иҷроияи маҳаллӣ, ҳокимияти давлатӣ, ҷамоатҳо ва ғайра 53.7 миллион сомониро ташкил медиҳад. аз ҷониби аудиториёни палатаи ҳисоб дар вазорату идораҳо, марказ ва гурӯҳҳои татбиқи лоиҳаҳои сармоягузорӣ, бонкҳо, субъектҳои хоҷагидорӣ ва дигар муассисаҳо 188 чорабинии аудиторӣ гузаронида шуда, беш аз 710 миллион сомонӣ вайронкунии низоми молиявӣ ошкор гардид. این نقطه را مسئولین پالاتای حساب جمهوری تاجیکستان امروز ضمن نشست مطبوعاتی به خبرنگاران اطلاع دادند. تاکید گردید که در پالاتای حساب اصلاحات ساحوی ادامه داشته، سال 2025 در دایره آن محض برای از بین بردن دخورگی ها در مفهوم ضرر مالیوی، شفافیت آمار رسمی، پیشگیری تکراریابی رقم‌های بی اساس در حسابات عاید به اجرای بودجه دولتی و از نتیجه چاره‌بینی‌های نظارتی و سنجشی سند معیاری تصنیف ویرانکنی قاعده‌های مالیوی تهیه و مورد عمل قرار داده شد. اطلاع داده شد که ضمن گذرانیدن چاره‌بینی‌های آدیتوری در 19 مرکز و گروه‌های تطبیق لایحه‌های سرمایه‌گذاری دولتی با مبلغ زیاده از 19 میلیون سومانی قاعده ویرانکنی‌های مالیوی معین و برقرار کرده شدند. امروز در بانک ملی تاجیکستان نشستی مطبوعاتی برگزار گردید. سال 2025 حجم قرض‌های داده شده 30 میلیارد سومانی را تشکیل می‌دهد که نسبت به سال قبلی 22.1% زیاد می‌باشد. سال گذشته به میزورجان با مبلغ 22 میلیارد سومانی قرض‌های خرد داده شدند که نسبت به سال 2024 23.5% زیاد می‌باشد. ابراز گردید که فایز میان وزن قرض‌ها در همین دوره با پول ملی 22.6% و با اسعار خارجی 11.7% را تشکیل داد. بقیه صندوق قرضی مجموعی تشکیلات قرضی مالیوی در انتهای سال 2025 26.1 میلیارد سومانی را تشکیل داد. این نسبت به انتهای سال 2024 با مبلغ 4.7 میلیارد سومانی یا 22.2% افزایش یافته است. امروز در دانشکده اینواتسیونی شهر دوشنبه با اشتراک مسئولین و روزنامه‌نگاران نشست مطبوعاتی دایر گردید. اطلاع داده شد که در سال 2025 برای پیشبرد فعالیت تعلیمی 11 اختصاص برای زمینه بکالور و 3 اختصاص برای ماجستراتورا تأسیس گردیده است که 150 جای برای تحصیل فاصلوی، 75 جای برای ماجستراتورا و 150 جای برای شهروندان خارجی زیاد کرده شد. اختصاص‌های نو تأسیس اقتصادیات تحلیلی، اقتصادیات رقمی، ذهن صنعی و تکنولوژی ذهنی کامپیوتری حفظ اطلاعات میباشند. فعلا در دانشکده اینواتسیونی دوشنبه از 3 دولت خارجی دانشجویان به تحصیل فرا گرفته شدند.
امروز در دانشگاه ملی تاجیکستان از جانب کمیسیای عالی اتستاسیونی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان سمینار بین‌المللی تحت عنوان تمایل‌های رشد علم در شرایط رقم‌کنونی و جهانی‌شوی دایر گردید که در آن عالمان کشور و نمایندگان شرکت‌های بین‌المللی اشتراک نمودند. تفصیلات بیشتر در گزارش همکاران ما. тамоилҳои рушди илм дар шароити рақамикунонӣ ва ҷаҳонишавӣ таҳти ин унвон бори аввал семинари илмӣ аз ҷониби комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар донишгоҳи миллӣ доир гардид ки дар он ҳавзаи васеи олимон аз саросари кишвар ва ҳатто аз хориҷи мамлакат ширкат доранд то нафъи ҳарчи бештари илмро дар соҳаҳои иқтисоди миллӣ ба василаи рақамикунонӣ ва зеҳни сунъӣ мавриди баррасӣ ва таҳлил қарор бидиҳанд. дар семинари байналмилалӣ ки аз ҷониби комиссияи олии аттестатсионӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон доир карда шуд, намояндагони вазорати маориф ва илм, рушди иқтисод ва савдо, фарҳанг, агентии назорат дар соҳаи илм ва маориф, академияи миллии илмҳои тоҷикистон, агентии мустақили аккредитатсия ва рейтинг, роҳбарон ва намояндагони чанде аз ширкатҳои байналмилалӣ, академияҳои соҳавӣ, роҳбарияти муассисаҳои илмӣ тадқиқотӣ ва таҳсилоти олии касби масъулини маҷаллаҳои илмии кишвар ширкат доштанд. зимни ифтитоҳи кори ин ҳамоиши байналмилалӣ гуфта шуд, ки дар шароити кунунӣ барои таъсиси шӯроҳои диссертатсионӣ аз рӯи ихтисосҳои нодир, ҷалби олимони хориҷӣ ба ҳайси муқарризони расмӣ ва эксперти холис ҷиҳати баҳодиҳӣ ба диссертатсия ва нашри мутақобилаи мақолаҳои илмӣ дар маҷаллаҳои тақризшаванда, роҳандозии ҳамкориҳои гуногун самт бо мақомоти аттестатсионии кишварҳои пасошӯравӣ аз ҷумла дар самти аттестатсияи кадрҳои илмӣ ва илми техникии тахассуси олӣ аз самтҳои афзалиятноки комиссия маҳсуб мешавад. иштирокдорони семинари байналмилалӣ дар мавзӯъҳои рушди илмҳои риёзӣ ва технологияи рақамӣ дар академияи миллии илмҳои тоҷикистон, баланд бардоштани сифати корҳои илмӣ таҳқиқотӣ дар муассисаҳои таҳсилоти олӣ, тамоюл ва уфуқҳои нав, таҳлили фаъолияти интишороти муассисаҳои илмӣ ва таҳсилоти олии касбии ҷумҳурии тоҷикистон, таъсири стандартҳои байналмилалӣ ба таъмини сифати муҳити илмӣ таълимӣ баромадҳо намуда, таъкид доштанд, ки дар шароити рақамикунонӣ ва ҷаҳонишавӣ натиҷаҳо вақте назаррас хоҳанд шуд, ки робитаи илм бо истеҳсолот мутамарказ карда шавад. дар поёни семинар зикр гардид, ки моро мебояд ҳарчи зудтар масъулияти худро дар назди давлату миллат садоқатмандона ба субот расонида ҷиҳати татбиқшавии манфиатҳои миллӣ дар ҷодаи илм ҷаҳду кӯшиши лозимаро анҷом диҳем. чорводорӣ яке аз самтҳои афзалиятноки соҳаи кишоварзӣ мавқеи муҳим дошта, ҷиҳати рушди он аз ҷониби ҳукумати кишвар тадбирҳои судманд амалӣ карда мешавад. дар ноҳияи фархор низ бо таваҷҷӯҳ ба ин бахши сердаромад, хоҷагиҳои чорводорӣ сол ба сол саршумори чорвои калони хушзодро афзоиш дода, дар истеҳсол ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти гӯштӣ ва ширӣ саҳми назаррас мегузоранд. идомаи мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. дар ноҳияи фархор ба соҳаи чорводорӣ бахусус парваришу нигоҳубини чорвои калони шохдор эътибори ҷиддӣ зоҳир мегардад. дар ин рӯзҳо чорвопарварон парвариши чорвои калони хушзодро ба роҳ монданд, ки сол аз сол натиҷаи хуб ба бор оварда истоданд. хоҷагии чорвопарварии рахш воқеъ дар ноҳияи фархор аз хоҷагиҳои маҳсуб меёбад, ки дар афзунгардонидани чорвои хуб дар маҷмӯъ истеҳсоли гӯшту шир ҳиссааш беназир аст. ин ягона фирмаи чорводорӣ дар ноҳия мебошад, ки парвариши чунин чорвои хушзодро ба роҳ монда насли онҳо ба минтақа мутобиқ кунонида шудааст. ба парвариш ва нигоҳубини говҳои хушзоди хоҷагӣ мутахассисони соҳибтаҷриба машғуланду мехоҳанд саршуморо зиёд намоянд, зеро парвариши чунин чорвои хушзод аз чорвои маҳаллӣ аз лиҳози гӯшту шир бартарӣ доранд. тавре иттилоъ дода шуд, соли 2025 чорвопарварони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳия барои нигоҳ доштани солиму бардами чорвоҳо тадбирҳои байторӣ гузарониданд. соли 2025 ҳамаи намуди эмгузарониҳо пурра ба анҷом расид. айни замон боша бар зидди бемории сӯхтанӣ ва сумдард эмгузаронӣ карда истодаем. 50% нақшаи эмгузаронӣ бар зидди бемории сӯхтанӣ
аллакай иҷро шудагия дар ноҳия ҳайвони калони шохдор ҳайвони майдаи шохдор бошад баъди наслгирӣ эмгузаронӣ бар зидди бемории сухтаниро мегузаронем. дар хоҷагиҳои чорвопарварӣ шаҳру ноҳияҳои водии Кӯлоб барои парвариши чорво фермаҳои ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир бунёд гардидааст ки дар онҳо иншооти тобистона ва зимистона барои нигоҳубини чорво муҳайё мебошад. айни замон ки мавсими зимистон ҳукмфармо аст, барои бемушкилӣ гузаронидани фасли сармо аз ҷониби чорвопарварони ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Фархор тадбирҳои саривақтӣ амалӣ карда шудааст. хоҷагии чорвопарварии Рахш дорои беш аз 4000 сар моли майда ва зиёда аз 300 сар ҳайвони калони шохдор мебошад. соҳаи кишоварзӣ бахусус чорводорӣ манбаи асосии таъминкунандаи амнияти озуқавории кишвар ва корхонаҳои саноатӣ бо ашёи хом, бахши ташаккулдиҳандаи иқтидори содиротӣ ва муҳимтар аз ҳама заминаи ташкили ҷойҳои нави корӣ ба шумор меравад. бо дарки ин чорводорони ноҳияи Фархор аз тамоми имкониятҳо истифода менамоянд то саршумори молро зиёд намоянд. Анваршоҳ Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, ноҳияи Фархор, ахбор. дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 57 корхонаи паррандапарварӣ самти истеҳсоли тухм ва гӯшти парҳезӣ фаъолият доранд. бо фаъолияти назарраси корхонаҳои паррандапарварӣ ва хуҷагиҳои аҳолӣ истеҳсоли гӯшт ва тухми парҳезӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров зиёд гардидааст. ҳамкорони мо мавзӯи идома медиҳанд. ба маълумоти оморӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров давоми соли 2025 се корхонаи нави паррандапарварӣ таъсис ёфтааст. дар маҷмӯъ ҳоло дар ноҳия 57 корхонаи паррандапарварӣ фаъолият дорад ки 33 адади он ба истеҳсоли тухм ва 24 корхона ба истеҳсоли гӯшти парҳезӣ машғуланд. имтиёзҳои давлатӣ барои вориди технологияи нав ҷиҳати ташкили корхонаҳои паррандапарварӣ имконият фароҳам овард ки соҳа рушд кунад. айни замон дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидории ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 3 миллиону 653 ҳазор сар парранда мавҷуд буда давоми як сол истеҳсоли тухм ба 520,1 миллион дона расонида шудааст ки нисбати соли пеш 45,5 миллион дона зиёд аст. гӯшти парранда бошад 15706 тоннаро ташкил додааст ки истеҳсоли гӯшт низ 4273 тонна имсол зиёд шудааст. таъкид бояд намуд ки соҳибкорон дар баробари ташкили фабрикаҳои паррандапарварӣ ҳамчунин коргоҳҳои алоҳидаи забҳ бандубасти парранда ташкил намуда бевосита корро пеш мебаранд. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зарнисор дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дорои корхонаи паррандапарварӣ мебошад ки мурғи гӯштаи парваришнамударо оварда бо риояи меъёру қоидаҳои бехатарӣ ҳифзи саломатии истеъмолкунандагон забҳ карда бо технологияи муосир сардкунӣ бандубаст тамғагузорӣ бо нақлиёти махсус ба шаҳру ноҳияҳои мамлакат интиқол медиҳанд. ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Зарнисор корхонаи паррандапарварӣ худро дорад. дар соли 2025 305 ҳазор адад чӯҷа қабул намуда то 625 ҳазор килограмм гӯшти тайёр ба бозори дохилии ҷумҳурӣ дастрас намудааст. афзоиши ҳаҷми маҳсулоти истеҳсоли худӣ дар таъмини амнияти озуқаворӣ нақши калон дошта мутахассисони маркази таъминоти бехатарии озуқавории ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо соҳибкорон истеҳсолкунандагон оид ба пешгирии бемориҳои сироятии парранда нигоҳдошти вазъи эпизотикӣ маслиҳату тавсияҳо дода доир ба таъмини ҳифзи саломатии аҳолӣ пешниҳоди маҳсулоти босифат ҳамкорӣ менамоянд. дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 5 адад махсус корхонаҳое ки бо забҳи парранда кор ва фаъолият мебаранд ҳама рӯза аз тарафи кормандони маркази таъминоти бехатарии озуқаворӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар онҷо корҳои фаҳмондагӣ ва назоратӣ гузаронида мешавад. паррандаҳое пеш аз заб аз муоинаи байторӣ гузашта пас аз забҳи парранда маҳсулоти гӯшти онҳоро аз ташхисгоҳ гузаронида пас аз гузаронидани ташхисгоҳ маҳсулоти гӯштиҳо ба шаҳру ноҳияи мамлакат интиқол дода мешавад. таъкид бояд намуд ки бо иқдоми ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон додани имтиёзҳо ба соҳибкорон имрӯз соҳа рушд карда гӯшту тухми парҳезӣ ки талабот ба он зиёд аст имрӯз дар корхонаҳои паррандапарварии ватанӣ истеҳсоли он ба роҳ монда шудааст. ҳоло дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз тарафи соҳибкорон сохтмони боз чандин корхонаҳои паррандапарварӣ оғоз ёфтааст ки бо мавриди истифода қарор гирифтан ҳаҷми истеҳсол боз ҳам афзоиш меёбад.
با مقصد حفظ حیوانات وحشی و نگهداری موازنت اکولوژی در حدود جنگزال و منطقه‌های شکاری و محافظتی موضع شیرکند شهر ترسونزاده کارهای بیوتکنیکی راه اندازی گردید. متخصصان خواجگی جنگل و حفظ محیط زیست حیوانات و پرندگان را با غذا تامین میکنند. ادامه موضوع در گزارش همکاران ما. ҳадафи роҳандозӣ кардани чунин чорабиниҳо пеш аз ҳама пешгирӣ намудани талафоти ҳайвонот дар фасли сармо, беҳтар намудани шароити зист ва фароҳам овардани муҳити мусоиди афзоиши онҳо мебошад. хусусан ин навбат дар ҳудуди парки табиии Ширкент ба ҳайвоноти алафхӯр хӯроки иловагӣ дастрас гардида, инчунин барои паррандагон низ рези гандум ва гандум дода шуд. ҳар рӯз қариб тамин гуна корҳо ба анҷом расонда мешавад. инчунин захира барои гузарондани корҳои биотехникӣ дар анбори хоҷагӣ, рези гандум ва ғалладонагӣ ва инчунин дигар маҳсулотое ки барои ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагон захира карда шудааст. аз ҷониби мутахассисони парки табиии Ширкент дар мавсими имсола зиёда аз 10 маротиба чунин корҳои биотехникӣ дар минтақаи ҷамъияти деҳоти Қаратоғ ва Ширкент гузаронида шудааст. қобили зикр аст ки иҷрои саривақтии корҳои биотехникӣ на танҳо барои ҳифзи гуногунии биологӣ, балки барои рушди соҳаи сайёҳии экологӣ низ заминаи мусоид фароҳам меорад. мақомоти прокуратура дар ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе тадбирҳоро дар самти пешгирии ҳолатҳои қонуншикании сокинон пурзур менамоянд. мулоқоти навбатии ин ниҳод бо фурӯшандаҳои бозори Корвон доир гардид. масъалаҳои дар мулоқот баррасӣ шударо ҳамкорамон Қурбонзода шарҳ медиҳад. талош дар самти ошкору пешгирии ҳолатҳои ҷиноӣ на танҳо кори мақомоти ҳифзи ҳуқуқ аст. ин раванд аз ҳар узви ҷомеа эҳсоси волои масъулият талаб менамояд. ин нуқтаро кормандони прокуратураи ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дар мулоқот бо фурӯшандаҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори Корвон иброз доштанд. мулоқот бо ҳадафи пешгирии ҳолатҳои берун аз талаботи қонун аз ҷумла ҷиноятҳои махсусан вазнин доир шуда вазъи ҷинояткорӣ дар ҳудуди ноҳия таҳлил карда шуд. масъулин пешгирии ҳолатҳои ҷиноятиро беҳтар аз ошкори он гуфтанд, чун ҷиноят қабл аз таъсир гузоштан ба ҳаёти иқтисодӣ ва иҷтимоии мардум ошкору пешгирӣ карда мешавад. ин раванд танҳо аз маърифати волои ҳуқуқӣ ва эҳсоси худшиносии миллӣ вобастагӣ дорад. узвият дар гурӯҳу равияҳои террористӣ, экстремистӣ ва нақш доштан дар кирдорҳои басуботи сиёсӣ таъсиргузор низ мавриди баррасӣ қарор гирифт. таҳлилҳо собит мекунанд ки пайравони ақидаҳои гурӯҳҳои ҷангҷӯ мутаассифона қудрати дарк аз паёмади интихоби масири дар он гом гузоштаи худро надоранд. ин хатарро танҳо сатҳи нокифояи дониш ва нодуруст камолёфтани фарзанд асос мегузорад. аз ин лиҳоз бо баланд бардоштани сатҳи донишу маърифати ҳуқуқии фарзандон, пешгирии шомилшавии онҳо ба гурӯҳҳои террористӣ ва экстремистӣ ва роҳҳои муҳофизати онҳо аз таъсири идеологияҳои бегона, инчунин тақвияти зиракии сиёсиву ҳуқуқӣ маслиҳатҳои муфид дода шуд. дар мулоқот ҷавобгарии ҳуқуқӣ барои содир намудани ҷиноятҳои гуногун аз ҷумла қонуншиканиҳои иқтисодӣ, қаллобӣ, муомилоти ғайриқонунии молу маҳсулот ва дигар ҷиноятҳои махсусан вазнин бо пешниҳоди далел тавзеҳ ёфт. дар анҷом аз тақвияти ҳамкории сокинон бо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва ба ин васила пешгирии ҳолатҳои ҷиноӣ дар ҷомеа умед ва эътимод карда шуд. ифротгароӣ ва терроризм ҳамчун зуҳуроти номатлуби ҷомеа дар замони кунунӣ ба яке аз мушкилоти глобалӣ табдил ёфтааст. дар ноҳияи Балҷувон ҷиҳати пешгирии шомилшавии наврасону ҷавонон ба гурӯҳҳои номатлуб, муқоимат дар ин самт инчунин доир ба тақвияти сатҳи маърифатнокии шаҳрвандон, таҳкими эҳсоси худшиносӣ, ҷалби наврасону ҷавонон ба варзиш ва роҳнамоии онҳо ба илмомӯзӣ тадбирҳои муассир амалӣ карда мешавад. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд дар ин хусус. дар ҷаҳони муосир яке аз равандҳо ва зуҳуроти номатлубе ки бо тамоюли паҳншавии худ аҳли сайёраро ба ташвиш овардааст, терроризм ва экстремизм мебошад. баҳри муқовимат алайҳи чунин зуҳурот бо қаъдномаи Ассамблеяи Генералии Созмони Милали Муттаҳид шуруъ аз соли 2022 ҳамасола дар кишварҳои аъзо 12 феврал рӯзи байналмилалии пешгирии экстремизми хушунатомез ки замина барои терроризм мешавад таҷлил мегардад.
вобаста ба ин дар ноҳияи балҷувон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, масъулони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва фаъолони дигар соҳаҳо силсила чорабиниҳои мақсаднок роҳандозӣ ва амалӣ карда шуд. аз ҷумла дар марказ ва деҳаҳои дурдасти ноҳия дар ҳамбастагӣ бо иқдоми масъулони муассисаи давлатии мактаби варзишӣ мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ амсоли бозии шашкаву шоҳмот, гӯштини миллӣ, гӯштингирӣ ва дигар мусобиқаҳо дар байни қишрҳои гуногуни ҷомеа баргузор гардид. пайваста амалисозии чунин тадбирҳои варзишӣ, ҳавасмандгардонӣ ва ҷалби таваҷҷуҳи наврасону ҷавонон ба ин соҳа яке аз омилҳои муҳим ҷиҳати пешгирӣ аз шомилшавӣ ба гурӯҳҳои номатлуб арзёбӣ карда шуд. ҳамзамон ҷиҳати баландбардоштани сатҳи маърифатнокии шаҳрвандон ва муқовимат бар зидди экстремизм дар кӯчаву маҳаллаҳо, хиёбону гулгашт, муассисаву ташкилотҳо, марказҳои гуногуни хизматрасонӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо иштироки як гурӯҳ фаъолони ноҳия аксияи таблиғотӣ гузаронида шуда ба сокинон варақаҳои маълумотӣ дастрас намуданд. инчунин дар заминаи ҷонибдорӣ баҳри муқовимат ва таҷлили рӯзи байналмилалии пешгирии экстремизми хушунатомез ки замина барои терроризм мешавад, бо иштироки намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои гуногуни ноҳиявӣ ва ҳизбҳои сиёсӣ чорабинии маърифатӣ баргузор гардид. аснои пешниҳоди маърӯзаҳо вобаста ба тақвияти чорабиниҳои маърифатӣ дар байни аҳолӣ, махсусан саводноксозии наврасону ҷавонон ки василаи асосии мубориза бар зидди хурофоту бегонапарастӣ маҳсуб меёбад, андешаронӣ карда шуд. мақсади баргузор кардани ин чорабиниҳо дар он аст ки ба аҳолӣ ҳарчи зиёдтар васеътар зарурияти муқовимат ва пешгирии экстремизму терроризм фаҳмонда шавад, зеро заминаи асосии рушди давлату ҷомеа дар тамоми ҷаҳон ин асос таъмини амнияту бехатарӣ аст. дар идома бо ифтихор изҳор карда шуд ки ҷумҳурии тоҷикистон дар қатори амнтарин кишварҳои ҷаҳон қарор дошта мақоми дуввумро ишғол мекунад. ҳамчунин иброз гардид ки аз ҷониби созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ пазируфтани пешниҳоди президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва эълон гардидани 10-солаи таҳкими сулҳ дар ҷаҳон бозгӯи он аст ки кишвари соҳибистиқлоли мо дар саргаҳи давлатҳои сулҳхоҳу мубориз бар зидди терроризму экстремизм ва ҳама гуна хурофоту ҷаҳолат аст. зимнан таъкид гардид ки дар натиҷаи татбиқи ҳадафҳои мақсаднок ва фаъолияти пурсамари гурӯҳҳои корӣ токунун дар ноҳияи балҷувон шомилшавӣ ба гурӯҳҳои ифротӣ ба қайд гирифта нашуда аст ва дар самти иштирок дар озмуну мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявию байналмилалӣ нишондодҳо афзуда истодаанд. баргузории чунин чорабиниҳои маърифатӣ барои ҳифзи фарҳангу асолати миллӣ ва таъмини оромиву ваҳдати сартосарӣ дар ҷомеа муҳим дониста шуда, чунин раванд оянда низ идома дода мешавад. дар ноҳияҳои водии рашт мулоқоти намояндагони вазорати корҳои дохилӣ бо сокинони ноҳияҳои рашт ва лахш таҳти унвони паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон роҳнамо ва меҳвари пешбарандаи ҷомеа баргузор гардид. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. бо мақсади шарҳу тавзеҳи паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи самтҳои асосии сиёсати дохилӣ ва хориҷии ҷумҳурӣ дар ноҳияҳои рашт ва лахш мулоқоти намояндагони вазорати корҳои дохилӣ бо масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ, намояндагони ташкилоту идораҳо, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва эмомхатибон доир гардид. нотихон дар баромади худ қай намуданд ки 35 соли соҳиби истиқлолӣ воқеан нишон дод ки садҳо корхонаҳои азими саноатӣ, роҳу пулҳои мошингузари байналмилалӣ бунёд шуда дар ин замина ҷойҳои нави корӣ ва истеҳсоли маҳсулоти ватанӣ афзоиш ёфт. ҳамзамон дар ин мулоқот оид ба пешгирии ҷинояту ҷинояткорӣ махсусан дар байни ноболиғон ва ҷавонон, шомилшавӣ ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротгароӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо таваҷҷӯҳи махсус зоҳир намуда, вобаста ба таълиму тарбияи наврасону ҷавонон, роҳу воситаҳои муосири ҷалби онҳо ба омӯзиши илму маърифат, баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва вазифаҳои миллии ин насли ояндасоз ибрози назар карда шуд. дар фарҷоми мулоқот изҳори умедворӣ карда шуд ки омӯзгорону зиёён, волидон ва фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ дар замони муосир бояд масъулияту вазифаҳои худро дар тарбияи насли ояндасози кишвар боз ҳам ҷоннок намоянд, то ҷавонон ба давлату миллати худ дар оянда содиқона хизмат намоянд.
توجه شما رو بر رویدادهای خارج مملکت جلب می‌نماییم. بیننده‌های عزیز، در ژاپن بر اثر بارش برف زیاد 46 نفر به هلاکت رسیده، 558 کسی دیگر جراحت وزنی جسمانی برداشتند. شرح رویدادهای خارج مملکت در تهیه همکاران ما. در ژاپن بارشی از معیار زیادی برف دوامی چند هفته اخیر ادامه دارد. در نتیجه 46 نفر به هلاکت رسیده، 558 کسی دیگر جراحت‌های وزنی جسمانی برداشتند. وضعیت در شمالی کشور مرکب است. در بعضی منطقه‌ها بارش برف زیاد در راه‌های ماشینگرد مشکلی ایجاد نموده، باعث صدمه‌های نقلیاتی گردید. فعالیت مکتب‌ها و مؤسسه‌های دولتی تا مدت بسته باقی می‌مانند. گفته می‌شود که در ژاپن این گونه بارش برفی پی در پی اولین بار است که به قید گرفته می‌شود. در شمال کلمبیا بارشی از معیار زیادی باران آبخیزی را به عمل آورد. خانه‌های استقامتی ساکنان زیر آب مانده تقریباً 120,000 نفر را به جای امن کوچانیدند. کمک بشردوستانه با هواپیماهای نظامی به منطقه‌های آفتی طبیعی انتقال داده شد. اگنتی آب و هواشناسی کشور هشدار می‌دهد که در کشور باد و هوای نامساعد تا آخر هفته باقی می‌ماند. دوامی چند روز اخیر اسپانیا دچار طوفان‌های پی در پی میباشد. بارشاتی از معیار زیادی باران در بعضی منطقه‌های کشور آبخیزی را به عمل آورد. آسیب جدی این آبخیزی در جنوبی اسپانیا بسیارتر به نظر میرسد. طوفان‌های لیوناردو و مارتا به بعضی از منطقه‌های اسپانیا خصوصاً در اندلوسیا خرابی‌های زیادی را به بار آوردند. کارمندان خدمات حالت‌های فوق‌العاده حالت اضطراری اعلام کردند. احتمال است که این گونه آبخیزی‌ها باز به عمل آیند. مراکش دوامی چند روزی اخیر است که دچار آبخیزی شدید است. در بعضی منطقه‌های کشور راه‌های اتومبیلگرد قسماً خراب گردیدند. بارشاتی از حد زیادی باران به یکچند منطقه‌های شمالی مراکش ضرری جدی آورد. ساکنانی که در منطقه‌های آسیب‌پذیر قرار داشتند به جای امن کوچانیده شدند. به ساکنان توصیه داده شد که در چنین وضعیت‌ها احتیاطکار باشند و به آگاهی اگنتی آب و هواشناسی اعتبار دهند. در بازی‌های 25 زمستان‌های المپیکی در ایتالیا تا 22 فوریه ادامه می‌یابد. نزدیک 3000 ورزشکار از 91 کشور از روی 16 نمود ورزش با هم رقابت دارند. رحمتشاه عابد از رفت برگزاری مسابقه گزارش می‌دهد. امروزها توجه بیشتر رسانه‌های خبری ورزشی جهان به کشور ایتالیا نگرانده شده است، زیرا در این کشور افسانه اروپا بزرگترین فرم ورزشگران جهان بازی‌های 15 زمستان‌های المپی با یک شکوه شامت خاص ادامه دارد. بازی زمستان‌های المپی در شهرهای میلان و کارتینا ایتالیا برگزار می‌شوند. 2900 ورزشگر از روی 16 نمود ورزش برای به دست آوردن 116 جفت مدال از سراسر جهان رقابت دارند. روز 10 فوریه در المپیادای 2026 در میلان 9 مجموعه مدال‌ها سپرده شدند. روز 10 فوریه در المپیادای زمستان 2026 مسابقه‌ها خیلی شدتناک گذشتند. اولین مدال را نماینده شویتسریا فون آلمن در بخش لیژرانی در کوسار با نتیجه 1 دقیقه و 51 و 61 نخستین شده خط مرا را عبور کرده چمپیون بازی 15 المپیک گردید. در پایگاه مسابقه لیژرانی بین بانوان در مسافت 10 کیلومتر مدال طلا و نقره را فرید کارلسن و ایبی اندرسن هر دو هم از شویتسریا به دست آوردند. کیرا کیمورا از ژاپن در بخش سنوبورد بیکر ورزشگر 21 ساله با 179 از 15 خال با باوری از حریفانش پیش گذشته نخستین عنوان چمپیون المپی را جشن گرفت. مدال نقره را هم ورزشگر دیگری ژاپن به دست آورد. مدال برنجی نصیب نماینده جمهوری مردمی چین شد. بعد چند روز مسابقه دستای ایتالیا، ژاپن و نروژ از روی نتیجه مدال ها 3 جای اول را اشغال میکنند. بینندگان گرامی، نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. برایتون بهترین خوشی‌های زندگی را تمنا داریم. سلامت باشید. سلام بینندگان گرامی، شما را با وضع هوای کشور برای پگاه 12 فوریه سال 2026 شناس می‌نماییم. متخصصان اگنتی آب و هواشناسی کشور اطلاع می‌دهند که در ولایت مختار کوهستان بدخشان هوای تغییرآونده پیشگویی شده. در ناحیه‌های علاهیده بارشات باران و برف در نظر است. حرارت هوا در غرب ولایت شبانه از 4 درجه خنک تا 1 درجه گرم، روزانه 1-6 درجه گرم می‌شود. در شرق ولایت شبانه 12-17 درجه، روزانه تا 5 درجه خنک می‌شود.
در ولایت ختلون هوای تغییرابنده پیشگویی شده در بعضی ناحیه‌های باران کوتاه مدت در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 15 درجه، روزانه 13-18 درجه گرم. در ناحیه دامنکویی شبانه 2-7 درجه، روزانه 7-12 درجه گرم می شود. در ولایت سوخت هوای تغییرابنده پیشگویی شده در بعضی ناحیه‌های وادی بوده باران کوتاه مدت باریده. در ناحیه‌های علاهیده کوهی بارشات باران و برف در نظر است. حرارت هوا در وادی شبانه 3-8 درجه، روزانه 7-12 درجه گرم. در ناحیه کوهی شبانه 3 درجه خنک تا 2 درجه گرم، روزانه 1-6 درجه گرم می شود. در ناحیه تابع جمهوری هوای تغییرابنده پیشگویی شده در وادی‌ها باران باریده. در ناحیه‌های علاهیده کوهی بارشات باران و برف در نظر بوده. در بعضی ناحیه‌ها با شدت می‌بارد. حرارت هوا در وادی شبانه 4-9 درجه، روزانه 11-16 درجه گرم. در ناحیه کوهی شبانه 3 درجه خنک تا 2 درجه گرم. در بعضی ناحیه‌ها تا 6-8 درجه خنک، روزانه 1-6 درجه گرم می شود. در شهر دوشنبه هوای ابرناک پیشگویی شده باران می‌بارد. حرارت هوا شبانه 6-8 درجه، روزانه 12-14 درجه گرم می شود. بینندگان گرامی، در همه گونه وضع هوا به شما تعبیر خوش و بالیده را تمنا داریم. خیر، سلامت باشید.